ассалому алайкум дӯстон, мардум, тамошобинони муҳтарам, обуначиҳои канали Саудо ТВ. Имрӯз 22/06/2026 сол 9 хонаи Душанбе. Агар ки шумо аз Душанбе хонахар ҳастед, агар ки шумо хоҳиши фаҳмидани нарху навои хонаҳои Душанберо доред, ҳамин наворо тамошо кунед. Худо хоҳад хела мефаҳмед ки нарху наво дар Душанбе чӣ хела бачи азиз. Чунки аз дохили Душанбе хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартираҳои фурӯшӣ навор кардем, тамошо кунед. 9 дона хона аз Душанбе. баъдан барои қабули реклама дӯстон азиз, чизе ки дорен, масалан одамое ҳастанд ки хонаҳошонро бояд ба зудӣ фурӯша, дар WhatsApp рӯӣ кунед ё ки омада ай пеш хушука қонуну қоидааш қатъи навор мекунем, дар 9 то сайт рекламагузорӣ мекунем. дӯстон навора шурӯъ мекунем. лайкотонро монед, дар канал обуна шавед. ман видеоро дӯстон шурӯъ мекунам. бачакҳои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московская област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан доред, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан меравад. дӯстои азиза, бор ба киҷо меравад? прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марамат ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед. бача азиз, боротон роӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ. дӯстон бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. мегзарем ба аввалин хонаи назди ҳавлигӣ Душанбе. 220 000 сомон, 4 сотихай, 2 хонаҳай, ремонтош фасон хушу замонавӣ кардагӣ, 220 000 сомонӣ. варианти зури бад просто бачаҳо. дар киҷоҳай? дар Ваданасос, дар Душанбе, дар Кулписта қарор дорад. ассалому алайкум, хонаи фурӯшӣ дар Кулписта, хона бо ремонт, об, свет, ҳаммом, ҳоҷатхона дора, мактаб, магазин, садик дар наздаш мега. то даруни шаҳр 4 километр роҳ. 220 нарх, худо хоҳад саудои соз мешава. маромад рақамҳои 1003 метонен ки дӯстон муроҷиат бикунед. амихеле хонаҳои арзон ай киҷои Душанбе дар корай? то чанд квадрата, то чанд сотиха дар кортонай? шумо комментария кунед, худо хоҳад ҳаракат карда навор мекунед, доштагиро равон мекунед, мо реклама карда пешниҳоди мардуми хонахар мекунем. бачаҳо, дӯстон мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. 2,8 сотих замин, 2 дар хона дар Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Дарёбод, яки маҳаллаи Дарёбод. хоб 2,8 сотих, 2 хона. арзиши хона 310 000 сомон. проекта нигоҳ кунед кадом ҳолатда қарор дорад. мақсад хона ҳамихелӣ кардагӣ. рақамҳои 94 охирин номерои соҳиби молк. 2,8 сотих. хоб калидор дорад, дӯстон баня дора, гирдаш пашти маҳкам кардагӣ, фурӯхта мешавад. 310 000 бо муомилаи соз дорад. марамат дӯстон, боқимонда маълумотро занг зада пурсон шахтон. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира, этажи сеюм, 25 метри квадратӣ. нарха бинен, 25 квадрата 387 000 мега. дар Маяковский, ҳами месташ зурай,
ба ҳамон хотир камтар қимматай. шаҳри Душанбе, Маяковский территория. рақамҳои ахираш 2480 муроҷиат кунед. ин Маяковский бачаҳо ин тараф бозори 33 да қарибай, ин тараф автовокзал да қарибай. пушташ чӣ мешавад? Пушташ роҳи фабрика, тарафҳои гаи, фабрикаи ширин, раи 28 мешавад. хулоса ин ҳамин тарафҳо дар ҳамин хона 387 000 як хона 25 квадрат, этажи сеюм савдо мешавад. занг занед. техпаспорт дора, калидор ҳаст, занг занед. як хоб 387 000. чорумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз, ана ҳамин домда, доме ки 2 этажай. дар этажи якумаш мо дорем духонага. Духонага масоати 41 метри квадратӣ. ин дом дар Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ 385 000. духонагаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни корвон, рӯбарӯи гимназияи Нурдин. доми 2 этажа, хона дар этажи якум 41 квадрат, ремонт дора, бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. техпаспорт дора, 385 000 сум бо савдо дора. дӯстон, айкиҷо хона дар кора комментария кунед, лайкотон монен, тарафи дасти чап знаки лайк монен. одамое ки ай Душанбе хонахарен, дар канал подписатсия кунед ва хонахаруда роҳӣ кунед. навора дӯстон, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯши арзонак. анами доме ки мебинем дар этажи дуюм, як хонага, масоати 30 метри квадратӣ, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, 347 000 сум бо муомила. чил дидесен қисми дохили хонаҳо ремонт кардагӣ тайёр, ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. маълумотҳои боқимонда рақамҳои 26 22 ахири номерои соҳибмулкай аз номи канали мо Савдо ТВ ба дили пура муроҷиат карда метавонед. рафта бинен, хонара маъқул кунен, баъдан маслиҳат кунен, хонара бигирем бачаҳо. як хонага, этажи дуюм, 30 квадрат, ноҳияи Сино, Душанбе, 347 000 сомонӣ. иншоалло ки савдои соз дора. лайкора монен, подписатсия кунен. иншоалло ки хонаҳотон роҳӣ кунем, хеле навор карда пешниҳоди мардум мекунем, ё ки омада ай пешам қонуну қоидааш қатъи навор карда дар кӯтоҳтарини муддат савдо карда метавонем бачаҳо. дӯстон, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар этажи якум, масоатиш 52 квадрат. чихел мебинед ремонт кардагӣ тайёр. духонагаи фурӯшӣ бо ҳама чизи чорааш дар поёни корвон баъди пости чимтепа. занг занен, маълумотҳои боқимонда, адресҳои пурра, ҳамаша ҳами хидмон мефаҳмонем, то ҷое ки Савдо ТВ мега. поёни корвон, шаҳри Душанбе, бо чизи чорааш баъди пости чимтепа. ку бачаи азиз, 310 000 сум арзиш. худо хоҳад савдо мешавад. номерош рӯи экрани шумо боқимонда маълумотҳоро бигиред. ремонт кардагӣ тайёр бачаҳо, ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. ҳашти понуси тайёр. ҳамин касе мехара, даромада зиндагӣ мекунем. дӯстони азиз, дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. бародари азиз, дар доми Мастерок мо дорем квартира, дукомната квартира дар этажи 14, масоати 41 квадрат, зарафшон, Зарнисор, 41 квадрат, духонага кардагӣ, кухни калон, хона дар Зарнисор, доми 20 этажа, хона дар этажи 14 қарор дора, об свет дора, лифт дора, дом назди роҳи калон, таги дом бозорча, 3 мактаб, масҷид, балнеса, мактаби забони русӣ, садик ҳамаш ҳаст. хоб маршрутҳои 8 10 11 46 42. документҳо, нотариус шаҳрнома, доми Бексабур, 399 000 сомонӣ бо муомила.
دوستان میگذاریم به هشتمین خانه نزدیک حولگی دوشنبه. 450,000 سومون 3 سوتیق زمین، 7 در خانه، نگورنی 2 شهر دوشنبه. حولی فروشی در عموم 3 سوتیق زمین داره، 7 در خانه کردگی. طرفی نگورنی 2 کوچه ارمغان دروی 3 سوتیق زمین، حجتو همه پورا، باز معامله داره سروشنا 450,000. این طرف های نگورنی بچه عزیز مقصد ما میدونیم اینجا جاشون هم جای سوز دوست عزیز. 450 تا میگه رقم های 25 و 87 معلومات های باقی مانده ادرس های پره با دلچه ویدیو در پره یگان سوال یگان جواب باشه اگر میتونین زنگ زده پرسان بشین. دوستان ما حرکت میکنیم که تو حد امکان ادرس ها را فهمانیم پیشنهاد شما بکنیم او طرفش زنگ زده میپرسین خانه که معقول شده باشه بچه عزیز. میگذاریم به نهمین کوارتیرای فروشی. دوست عزیز کوارتیرای فروشی است که در 102 میکرورایون دومی مستروک 20 اتاج دوم. خب خانه ما در اتاج 20 مساحت 69 کوادرات، ناحیه سینا شهر دوشنبه. 459,000 سومون 69 کوادرات متر. ремонти замонавӣ зури бадай свет об дора ду талиф дора об свет садфоиза. ина нигоҳ кунем бачаҳо этажи 20 шаҳра озод тамошо мекунем. 459,000 сомонӣ савдо мешавад. навори мо дӯстон ҷанбаси чизе ки буд ёфтем роӣ кардем хоҳиш кардем комментария кардем занг задем ҳаракат кардем навор кардем. бачакое ки ай душанбе хонаҳои фурӯшӣ хоҳиш кардем навори душанберо мондем. далчи барои реклама муроҷиат бикунем чизе ҳаст рӯй кунем ёки омада ай пеш навор мекунем пешниҳоди мардум мекунем. зинда бошем бачаҳо лайкотона фаромӯш накунем.